Мана дӯстони азиз, барои гузаштани граница ман ширкати Муҳиддинро ба шумо тавсия метавон. Маҳрама дар ин рақамҳо занг занем, шуморо соҳу саломат бурда, аввалаш худо, охираш худо, граница мебаранд, меоранд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар ҷое бошед набошед, Худованд ёру мададгортон. Ғарибо дуо мекунем, ки кисотон пури пул ба болои сари фарзандотона биёед. Зинда бошед. Компания хуба ба шумо тавсия метавон, грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависит мекунад. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.